салом дӯстони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи ахбори озодӣ ки аз рӯзҳои душанбе то ҷумъа дар ҳамин вақт тақдими шумо мешавад. Имрӯз 29 апрел аст ва нахост аз сархати мавзӯъҳо мегӯем. дӯстони низомии тоҷикистон қазияи устухон фурӯ бурдани сарбозро таҳқиқ мекунад. Навсарбоз бо гузашти 19 рӯз аз ин ҳодиса ба ҳалокат расид. беморӣ ё зулму ситам. наздикони як сокини шаҳри турсунзода ки ҷасадашро аз ҳезумхона пайдо карданд, аз ҷараёни тафтиши марги ӯ розӣ нестанд. برای که خودش کشته باشد از چه سبب کشته است؟ همه خانواده آخه ظلم کرده مجبور کرده یمان کار شدگی ва дӯстони як маймуни хурди бемору гузориши радиоозодӣ ки ба тренд табдил ёфт ва вазъи боғи ҷонварони хуҷандро тағйир дод. калом шудааст анча худованд шифо диҳад илоҳо. илоҳим ҳайвоноям мӯл шаванд. мана дидосим то рафт мӯл шудааст дафъи гузашта омадагинда. ба дунболи марги як навсарбоз дар ноҳияи ҳамадонии дӯстони низомии тоҷикистон дастур додааст қазияи дар бемористон ҷон бохтани ӯ ҳамаҷониба таҳқиқ шавад. ду манбаи огоҳ аз қазия имрӯз ба радиоозодӣ гуфтанд. фирдавс ҳаётзода муовини дӯстони кӯл ва дӯстони низомии тоҷикистон ба кӯлоб омадааст ва қарор аст барои мулоқот бо хонаводаи ғолибҷон иброҳимов, сарбози 23 солаи як қисми низомии кумитаи ҳолатҳои фавқулода биравад. навсарбози тоҷик ки моҳи октябри соли гузашта ба хидмат рафтааст, ба гуфтаи худаш ҳангоми истеъмоли палав устухон фурӯ бурдааст ва афсарон бо вуҷуди дарди зиёд ба сиҳати ӯ беэътиноӣ карданд. ҳодиса рӯзи 6 апрел рух додааст ва ғолибҷон иброҳимов баъд аз 19 рӯз ҷон бохтааст. ду манба дар мақомоти интизомии кӯлоб ба радиоозодӣ гуфтанд ки дӯстони низомӣ дастури қатъӣ додааст ки тамоми далелҳо дар бораи муоинаву муолиҷаи сарбози бемор дар шифохонаҳо таҳқиқ шавад. маргу мери сарбозон дар сафи нирӯҳои мусаллаҳи тоҷикистон як масъалаи дарднок аст ва ҳамеша баҳси зиёдеро дар ҷомеа бармеангезад. дар ҳамин ҳол як хонаводаe дар шаҳри турсунзода аз мақомот талаб доранд ки сабабҳои марги духтари 41 солаашонро маълум кунанд. ҷасади модари 3 фарзандро дар хонаи шавҳар овехта пайдо карданд ва модараш мегӯяд мумкин аст ҷабру ситам ба духтараш сабаби қасди ҷони хиш кардани ҷигарбанда шудааст. алишер зарифӣ ва шаҳлои абдулло ба суроғи оилаи мотамзада ба деҳаи онҳо рафтанд. ин зан бо гузашти 5 моҳ аз марги духтараш Назира Қодирова наметавонад ба пурсишҳои худ посух ёбад. ҷасади Назираро рӯзи 13 ноябри соли 2025 дар ҳезумхонаи манзили шавҳар овехта пайдо намуданд. من طلب دارم که همین سببش یافته تیان برای که خودش کشته باشد از چه سبب کشته است؟ همه خانواده آخه ظلم کرده است مجبور کرده است یمان کار شدگی است یا که همین کشته پر خودشون سببش ما یافته تیان که دل ما خنک додситони шаҳри Турсунзода марги Назираи 41 соларо худкушӣ арзёбӣ намуда гуфтааст ки дахолат ё фишори каси дигар дар ин воқеа собит нашудааст. вале наздиконаш мегӯянд қаблан Назира дар пайи латукуби шавҳар як бор қасди худкушӣ кардааст ва ҳоло баъди маргаш шавҳар ва хусураш ба мақомот баёнот доданд ки ӯ бемории равонӣ дошт. من یگان باوری ندارم که خودش کشتگی باشد یا که کسل روحی داشته باشد و کسل روحی یگان نداشت. یگان بار یگان کسلش خورفتگی هم نبود تو تصمیم کردگی نبود اما که تهمت کردند ولی مرگش که نه کسل روحی بود خودش کرده بود. хабарнигорони радиои озодӣ ба манзили хонаводаи шавҳари зан низ рафтанд, вале касе ҳозир нашуд дар ин бора суҳбат кунад. шавҳари Назира танҳо гуфт ки бо ҳамсараш ҳамдигарфаҳмӣ дошта нисбаташ зулму бадрафторӣ накардааст. вай ба бемории рӯҳиву равонӣ гирифтор шудани ҳамсарашро тасдиқ накард, ҳамзамон нахост бештар суҳбат кунад. саида бобоева апаи марҳум Назира Қодирова ки ба парвандаи марги хоҳараш шинос шудааст, мегӯяд ҳолатҳои зиддунақиз ва норӯшаниҳо зиёд аст ки бояд одилона баррасӣ шаванд. вай афзуд байоноти шавҳари хоҳарашро дар парванда хондааст ки сухан дар бораи бемории хоҳараш меравад. телефон карда пурсидам ки аз на ҳами хеле гапу кор ҳамин зани шумо ҳами хеле ҳолат дошт мегӯяд не хеле ҳолат надошт. ин гапҳо ҳамеш дурӯғ. инам ҳам намедонам ки ва ё пеши худошон навистаги ё ки аз намон гапи дурӯғ мегӯяд. ман ҳайронам, мехоҳам ки анами дурӯғошон ҳамаш рӯи ӯ бароварда шавад.
مقصد که همین ما هم فقط مقامات فقط هر یک عریضه به طلب میکنم که بگذار خودش کشته باشد سبب مرگ شد، اما فقط شما یافتید که به کدام سبب همین خواهر من به خودکشی دست زد. اگر که همون ظلم و ستم نباشد، سختگیری نباشد در عائله، همه وقت یکدیگر فهمی باشد، یگان کس به این راه خودش آورده نمیرساند. дар маркази бемориҳои асабу равонӣ дар Турсунзода гуфтанд, Назира Қодирова ҳамчун бемор дар ин ниҳод сабт нашудааст. дар додситони шаҳри Турсунзода аз шаҳри мавзӯъ худдорӣ намуда хостанд суолҳо аз додситони кул пурсида шавад. хонаводаи Назира барои муҷозоти омилони марги ӯ ё ошкор кардани сабабҳои худкушӣ ба додситони кул дастгоҳи раисҷумҳур муроҷиат карданд, вале бенатиҷа мондааст. бо ин вуҷуд ҳоло вакили мудофиъ гирифта мехоҳанд баҳсро идома диҳанд. аз Назира Қодирова 3 фарзанд монд. 2 духтараш оиладор буда, писараш дар синфи 10 мехонад. ба иттилои расмӣ, соли гузашта дар Тоҷикистон 261 ҳолати худкушӣ ва суиқасд ба он миёни занону духтарони ноболиғ сабт шудааст, ки дар муқоиса ба як соли пеш 15 ҳолат бештар будааст. афроди наздик ба Қамчибек Тошиев, раиси собиқи Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон тасдиқ карданд, ки ба зидди ӯ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Тошиев, ки дӯсти наздики президент Содир Ҷаборов буд, моҳи феврали имсол аз мақомаш барканор шуд. Откурбек Раҳмонов, мудири телевизиони Регион ТВ ва аз афроди наздик ба Тошиев имрӯз дар саҳифааш дар Фейсбук муроҷиатномаи ӯро нашр кардааст. Тошиев тасдиқ намудааст, ки нисбат ба ӯ парвандаи ҷиноӣ боз карданд, вале ӯ ба бегуноҳии худ таъкид намудааст. ӯ гуфтааст, ки ба адолати додгоҳӣ бовар дорад. маълум нест, ки Тошиев ба чӣ муттаҳам мешавад, аммо расонаҳои қирғизӣ тахмин мезананд, ки ӯ ба қасди табодулоти давлатӣ гумонбар мебошад. ва мавзӯи бисёрзанӣ дар Қирғизистон дигарбора доғ мешавад. Иддаи пешниҳод доранд, ки ҷазо барои дузанагӣ аз байн бурда шавад ва касеро барои ин ҷазои сахт надиҳанд. бо ин ҳадаф ҷамъоварии имзоро дар назди масҷид оғоз карданд. полис то куҷо қонунӣ будани ин маъракаро месанҷад. Мумин Аҳмадӣ мавзӯро идома медиҳад. бисёре аз бародарон омада моро дастгирӣ мекунанд. шумо ҳам биёед, ҳамагӣ 38 рӯзи дигар мондааст. ин даъват ахиран дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд. дар даромадгоҳи масҷид аз намозгузорон хоста мешавад, ки ба ҷонибдорӣ аз сабуктар намудани ҷазои серзанӣ имзо гузоранд. феълан тибқи қонунгузории мардоне ки 2 ё бештар ҳамсар доранд то $1200 ҷарима мешаванд. пешниҳоди мо ин аст, ки ҳаҷми ҷарима 10,000 сом ва то 7 рӯзи ҳабс пешбинӣ шавад. яъне мо мехоҳем, ки ин муқаррарот аз кодекси ҷиноятӣ ба шаҳрвандӣ вазъ карда шуда ҳамчун ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ арзёбӣ гардад. дар ин даъватҳо ходими маъруфи динӣ Озубек Ҷотонов ширкат дорад. марди дигар дар суҳбат бо хабарнигорон ошкоро эътироф кардааст, ки 2 зан дорад. ин навор вокунишҳои мардумро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овард. бисёре аз корбарон ба хашм омада инро мухолифи қонун номиданд. ширкатдорон иқдомро ба шуъбаи пулис бурданд. дар доираи тафтишот ҳамаи ширкатдорони чорабинӣ аз ҷумла фаъоли динӣ Озубек Ҷотонов ба суҳбат даъват карда шуд. кормандони пулис ба онҳо фаҳмонданд, ки тибқи қонунҳои Қирғизистон барои бисёрзанӣ ҷазо пешбинӣ шудааст. дар ҳамин ҳол худи ташаббускорон пойфишорӣ доранд, ки корашон дар доираи қонун аст. онҳо мегӯянд дар сурати ҷамъоварии 10,000 имзои тарафдорон тарҳи қонунро ба парлумон пешниҳод хоҳанд кард. муҳаллакаи тақрибан 3-4 ҳазор имзо ҷамъ кардем ва тақрибан 1 моҳ вақт дорем. бинобар ин ба ҷамъоварии имзо идома медиҳем. дар мавриди даъвати фаъолони мо ба шуъбаи милисия худатон хуб медонед, ки нашриҳо ва вебсайтҳое ҳастанд, ки мардумро махсус ба шӯр меоранд. дар шуъбаи милисия тамоми санадҳоро диданд, ҳама дар доираи қонун. фақат дархост карданд, ки корамонро бесару садои зиёдатӣ пеш барем. шуморе аз сокинони Бишкек баръакс мехоҳанд ҷазо барои бисёрзанӣ сахттар шавад. яке аз онҳо Ҳабиби 26 сола аст, ки бо собиқ волии вилояти Чӯи Мирбек Мияров баҳси судӣ дорад. ба гуфтаи ин зан, ӯ аз никоҳи мусулмонӣ бо Мияров тифли маълул дорад. мақомдори собиқ расман соҳиби ҳамсар аст. ӯ фарзандеро, ки Ҳабиба ба дунё овардааст, қабул кардааст, аммо иттиҳоми бисёрзанӣ дар нисбаташро қабул надорад. Там, где штраф фигурируется от 50 до 100 тысяч сомов.
برای سوختن حیات کسی تنها از 50,000 تا 100,000 سوم، این همه سبوکی برای مردان است که قابل قبول نیست. من میخوام که مقامات حفظ حقوق برای بهای حقوقی دهند. من هم حیرانم که چرا این قانون پیش راه آنها را نگرفته است. آنها الکی از دایره قانون بیرون برآمده و با دو عائله زندگی میکنند. به نظر حبیبی اولانووا از این بیشتر سبکتر کردن جزا وضع زنان و کودکان را باز هم بدتر خواهد کرد. حقوق شناسان و حامیان حقوق نیز شدیداً مخالف این پیشنهاد هستند. اما اگر تشبثی سبکتر کردن جزا تا پارلمان رسیده و وکیلان قانونی دخلدار را قبول کنند، چون این تفسیرها بیفایده خواهند بود. برمیگردیم به تاجیکستان. یک گزارش رادیو آزادی از باغ جانوران شهر خوجند در شبکه‌های اجتماعی به سطح ترند رسیده است. صدها کاربر چهره خود و یا دوستانشان را به جای آن گذاشتند و صدای گزارش را ماندند. این باعث شده است که توجه به باغ حیوانات خوجند زیاد گردد و نگهبانان آن را به کارشان دلگرم سازد. فرزان محمدی باری دیگر به آن باغ رفت و گزارش او را همراه تماشا می‌کنیم. یک گزارش رادیو آزادی از باغ حیوانات شهر خوجند مشتریان این باغ کمادم را یکباره زیاد کرد. به خصوص شماره آنهایی را که به دیدن یک میمون 4 ساله به اینجا می آیند. و ما تاثیر خیلی خوب رسانگوی ما می شود. بعد ایدی بهار، ایدی نوروز، همون آدمایی که در صفحه‌های فیسبوک، در رادیو آزادی همین ویدیوی ما رو دیدن، همش به خبرگیری میمونچه ما اومدن. کنی میمونچه خردککی که در همین باغ حیوانات چخیل هست گفته، آدمای از سن 6 ساله تا 70 ساله با باغ هم اومدن، دیدن. با ما هم حرکت کردیم که من دیگر نمود حیوانات رو بیاریم. گزارش رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی به ترند تبدیل یافت و با استفاده از آن کاربران 200 ویدیوهای دیدنی و خنده‌آور ساخته صدها هزار بیننده هم پیدا کردند. هرچند در این باغ حیوانات دیگر نیز هستند، ولی اکثریت لحظه‌های زیاد را در نزد میمون خرد می‌گذرانند و احوالش را می‌پرسند. میرزا اکمل سعیدوف نیز یکی از آنهاست. راستیگاب از سامانهای فیسبوک هم دیدگی بدیم که همینجا یک میمونک بیمار شده بود. نسبتی همین میمونک چند گفتگوها شده بود. خیلی من اومدیم، من شاهد شدیم. کلام شده است انچه خداوند شفاعت الهو. الهیم حیوانات هم مول شوند. من دیداسیم طرف مول شده از دفعه گذشته اومدگینده تا اینقدر حیوانات بسیار نبودن. من چند که آدم مولتر بیاد، زیادتر شود تماشابینان. البته همین دستگیری برای پیشروی همین باغ حیوانات محلی خودمون میشه. سال گذشته پخش نوار نگهداری میمون در قفس خرد در باغ حیوانات خوجند بحث‌های زیاد را در شبکه‌های اجتماعی برانگیخت. مدینه دولت و مؤسس باغ آن وقت به رادیو آزادی گفت که بنابر سرد شدن هوا میمون بیمار شد و با مشورت بیطار جانور را برای معالجه به قفس خرد گذراندند. بنیادگذار باغ میگوید در 4 سال میمون بار هم بیمار نشده بود، ولی سرما آن را کمی ناتاب کرد. بعد تبابت بزرگتر شده است. این یگانه باغ جانوران در حدود ولایت سوغد است. مالکش میگوید بیش از 30 نوع حیوان را در طول 7 سال جمع‌آوری کرده است، ولی به دستگیری نیاز دارد. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی من مکتوب کردم، پیشنهاد کردم، به من قریب 18 نمود حیوانات از پارک شهر دوشنبه به پول پیشنهاد کرده ایستاده است. برای این من فقط دستگیری رئیس شهر خوجند یک تا مکتوب کرده برای ما اگر تیاد 18 نمود حیوان به ما توفه میشد از باغ دوشنبه. بر ضمن این دولت و تصمیم دارد از ازبکستان 2 کنگورو و 1 تیمساح بیارد. شرایط باغ هنوز هم مناسب برای نگهداشتی نه همه حیوانات است و مسئولانش آرزو دارند با کمک خیرخواهان و مقامات ولایت در خوجند باغ حیوانات با شرایط خوب ساخته شود. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.
دوستان عزیز، با همین مطلب برنامه اخباری آزادی رو به پایان میبریم. سپاسگزاریم که تا این لحظه همراه ما بودید. برای خواندن اخبار بیشتر و دیدن ویدیوهای دیگر وبسایت azadi.org در خدمت شما عزیزان است و اگر شما هم خبری دارید و میخواهید دیگران بدانند به ما نویسید. فردا با خبرگزاری‌های نو به استودیو برمیگردیم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.